дар фарҳанги тоҷик баъд аз таваллуди кӯдак як қатор анъанаҳои махсус мавҷуданд ки ҳадафашон ҳифзи сиҳатӣ ва некуаҳволии модару навзоданд. яке аз маъруфтарини онҳо давраи чила мебошад. 40 рӯзи аввал баъд аз таваллуд ки дар он модару кӯдак камтар ба берун мебароянд ва аз сардӣ ва назарҳои бад ҳифз карда мешавад. дар гузашта ва ҳатто имрӯз баъзе хонаводаҳо дар ин 40 рӯз кӯдакро ба шахсони бегона нишон намедиҳанд. ҳуҷраи ӯро пайваста гарм нигоҳ медоранд ва болои гаҳворааш чизи сабукмонанди дока ё парда меовизанд то чашми касони бадхоҳ нарасад. ин анъанаҳо решапайванд бо эътиқодоти мардумӣ ва таҷрибаи асрҳо дорад. аз назари тибби муосир баъзе ҷанбаҳои ин анъанаҳо асоси оқилона доранд. масалан дар 40 рӯзи аввал масъулияти кӯдак ҳанӯз суст аст. бинобар ин камтар аз хона берун бурдан ё аз омехтагии зиёди одамон ҳифз кардан воқеан метавонад ӯро аз сироятҳои эҳтимолӣ эмин дорад. ҳамчунин худи модар пас аз таваллуд баданаш заиф аст ва ба истироҳату ғизои муфид ниёз дорад. аз тарафи дигар баъзе эътиқодоти беҳуда низ вуҷуд доранд. масалан боварҳои нодурусте мисли кӯдакро аз аввал обозӣ накун шамол мехӯрад ки асос надоранд, чун обозии ҳаррӯзаи кӯдак бо оби гарм ва муҳити гарм бемушкил аст. ҳамин тавр шумо метавонед анъанаҳои некро бо дониши нав омезиш диҳед. рӯзи чилагузарон ки одатан пас аз 40 рӯз баргузор мешавад як ҷашни зебоии оилавист. кӯдакро хушбӯй мекунанд, ба гаҳвора чалонӣ мебанданд, дуо мехонанд. ин гуна русумҳоро гиромӣ дошта ҳамзамон аз таҷрибаи тиббии имрӯз истифода баред то ҳам кӯдак ва ҳам модар солиму хурсанд бошанд. оё шумо 40 рӯзи пас аз таваллудро риоя кардаед? кадом анъанаҳои махсуси мардумиро дар ин давра иҷро намудаед ва ба назаратон онҳо чӣ фоида доштанд? шарҳи шуморо дар комментария интизорем. сарпарасти барномаи мо ширкати Линдавид мебошад. новобаста аз боду ҳаво ва фасли сол, оилаи мо сири хурдакаки худро дорад. Линдавид бо витамини D.